ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. раҳмат ки видеоҳои моро то охир тамошо мекунед, канали моро дастгирӣ мекунед. Аз ҳамаи шумо миннат дорам. умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. шукронаи худо мо ҳам хуб ҳастем. дӯстони азиз, имрӯз мо шакароб барои зимистон тайёр мекунем. ба мо помидор, болгарский перец, чеснок лозим аст. дӯстони азиз, мо ҳамаашро реза кардем. сараввал помидорро меандозем. дӯстони азиз, агар шакароб барои шумо тез маъқул ва том бошад, дар инҷо қаламқур ҳамроҳ мекунем. ман бошад 2 дона қаламқур ҳамроҳ кардам. шавҳари ман бениҳоят дӯст медоранд шакароби тезро дар зимистон. анакунун дӯстони азиз, ҳамаашро меандозем. болгарский перец, чеснок ва қаламқурро меандозем. дӯстони азиз, дӯстони азиз, анакунун 2 қошуқ намак ҳамроҳ мекунем. хушро омехта мекунем. чорни перец ҳамроҳ мекунем. дӯстони азиз, бениҳоят бояшро хубу лазиз мегардонад ин чорни перец. барои ҳамин ҳамроҳ мекунем. чуноне ки дида истодед, помидори мо об ҷудо кард. анамин оби худаш ки 15-20 минут меҷӯшонем, баъд тайёр мешавад шакароби мо. дӯстони азиз, 1 қошуқча уксусро ба ним стакон об ҳамроҳ карда ба даруни шакарабамон мерезем.